Дуюм нафаре ки дохили ҷаннат мешавад, гуфтанд алмаръату розиу анҳа завҷуҳо. Дуюм зане ки шавҳарша бигӯянд ҳами занак чӣ хел хайр, розӣ ҳастӣ ё на, дастоша бардора бигӯяд бародари аз ман сад ҷони худоим занак розиам. Мега и зан дохили ҷаннат, и занак дар дохили ҷаннат. Ҳоле дидем ки ҳами тамоми домлаҳо дар вақте занҳо ай дунё мегзаранд, шавҳарошон мепурсанд ай занат розӣ ҳастӣ ё не. Ҳатто мо дар ҳадис дорем паямбари нозанин мега аюмо имраатин мотат ва завҷуҳо анҳа розин дахалат ҷаннат. Кадом зане ай дунё гузараву шавҳар розӣ бошад, вай дохили ҷаннат. Барои ҳамин хоҳарои мо ҳам бояд бисёр саъй кунанд, бисёр ҳаракат кунанд, бисёр кӯшиш кунанд ки дили шавҳарора ба даст биёранд. Бояд шавҳарора эҳтиром кунанд, ба қадри шавҳаро расанд. Мо бародарои азиз дар гирди ҳамин эҳтироми мард бисёр суханҳои зиёд гуфтагием, лекин ҳамун замонҳое ки мо даъват мекардем камкамак ҳамин камбудиҳои тарафи занҳо буд. Оли инаи даврои чанд соле ки гузашт, имрӯзо эҳсос мекунем ки мардакомон ҳам камбудиҳои зиёд пайдо кард. Мардакҳо ҳам бародари азиз дар зиндагӣ камбудӣ зиёд пайдо кард. Яъне мақсад чӣ ҳаст? Ояти Қуръон мега ҳунна либосун лакум ва антум либосун лаҳунна. Аллоҳ раби чӣ хел баробар мегирад? Шумо либоси занҳо ҳастед, занҳо либоси шумо ҳастанд. Яъне омезишай. Яъне ин маъноеро надорад ки зан барои дили шавҳара ёфтан хоб тамоми саъй кӯшиша сарф кунаву, лекин мардак барои он ки масъулияти ба зимма дорад ки дар нисбати занаш хо дӯст доштанаш, хо эҳтиромаш, хо таъминоти либосаш, хо таъминоти шикамбаш, хо сухани нек. Имом Аҳмади Ҳанбал бачаша як гапи зебо гуфт: гӯ бачаам, ту мехоҳӣ ки занат доим тоза бошад, хоб ҳамиям ба зиммаи ту ҳаст. Ту мехоҳӣ ки занат гапи хубат бигӯ, ҳамиям ба зиммаи ту ҳаст. Яъне ҳар чизе ки ай занат мехоҳӣ ҳамун хуб шавад, ҳамон ба зиммаи ту ҳаст бача. И хел не, яктарафа нест. Барои ҳамин бародари азиз, дуюм нафареро ки паямбар пешакӣ гуфт инҳо дохили ҷаннатанд, бародари азиз кӣ будай? Зане ки шавҳар аз ӯ розия. Вале ҳазрати Анас ҳадисеро меорад ҷаноби имом Табаронӣ дар китобаш, мегӯяд ки паямбар гуфт ки ало ухбирукум би аҳли ҷанна. Аҷоиб суханҳои ширин мегӯ ҳазрат. Мегӯ бугумтон ки мардакҳои ҷаннатӣ киянд? Қулна бала я расулаллоҳ. Гуфтем бале ҳазрат, киянд? Гуфт аннабию фил ҷанна. Ҳазрат худша ишора кард, гуфт паямбартон дар ҷаннатай. Баъд аз он мега ҳазрати Абубакр дар паҳлӯш буд, гуфт ва сидиқу фил ҷанна. Абубакрам гуфт дар ҷаннатай. Баъд аз он гуфт ва раҷул ло язуру ахоҳу илла лиллаҳи фил ҷанна. Касе я бародари мусалмонша ба хотири Худо зиёрат бирава, ваям дар ҷаннатай. Баъд гуфт ала ухбирукум бинисоикум фил ҷанна. Бугумтон ки занои ҷаннатӣ киянд? Қулна бала. Гуфтем бале ҳазрат. Гуфт валудун вадуд. Якум занҳое ки зояндаанд, мезоянд. Бародари азиз, ин мурод аз и ӯ нест ки занҳое ҳастанд ки нозояндаанд, занҳое ҳастанд ки намезоянд. Ин маъноеро надорад ки инҳо ҷаннатӣ нестанд, вале аз боби фазоил занҳое ки мезоянд, албатта инҳо чӣ хеле ки одаме аст ки ҳозир намози таҳаҷҷуд дора ё одам надора, ё фарқ мекунад. Як хоҳаре ҳаст ки либоси исломиша риоя мекунад, як хоҳаре ҳаст ки ҳамин 70% танаш мисол арён мегардад, ё баробар нестанд ку. Яъне бартарӣ ҳаст, бартария зани мезоидагӣ ай зани нозоянда дар қимату қадр бо баландтарай. Гуфт якум. Ду вадуд, Занаке ки мардака дӯст бидорад. Вале ман ба таърихи ҳамтари суол гого мегум, мардум шӯхиворӣ қабул мекунад, лекин гуфтум хай як бора бипурсед. Ҳамин аз мисол як барои пурсидан. Пайғамбар мегӯяд ки зане ки шавҳарша дӯст бидорад ҷаннатия. Шумо як бипурсед ки занак ай ҳамада чира бисёр дӯст медорӣ, ку чӣ мегӯяд? Барои чӣ? Барои чӣ намегӯяд ки мардак тира? Барои бародарои азиз аз таълимоти дин дур шидам. Иҷаҳам бародари азиз аҳамият додан дар кор. Занҳо ки ай таълимоти дин дур шидан, агар бигӯед ай ҳамада чира бисёр дӯст медорӣ, хай Аллоҳ донае ӯ чӣ мегӯяд. Лекин ака гумони ман ҳамея ки ҳеҷ вақт номи тира намегирад. Намега ки мардак тира, мега ягон чиз мега ӯ, лекин намега мардак тира дӯст медорам. Барои бародари азиз ман иллатша мегӯм ки инҳо ай таълимоти дин дур шиданд, инҳо ай худошиносӣ дур шиданд, инҳо ҳамин ина суҳбате ки мо шумо дорем инҳо надоранд ёра. Аз ҳама ҷиҳат маҳдуд ки ҳастанд, бародари азиз, аз куҷо дар зеҳни ё исхонҳо биёяд? Ё китоб намехонанд, телевизор мондагӣ ҳеҷ вақт китобам ки бари китоба намехонанд. Сеюм чӣ гуфт пайғамбар? Кадом зан? Гуфт ида ғазибат ав усия илайҳо ав ғазиба завҷуҳо. Вале бин чӣ аҷиб як корера ҳазрат баён кард ки аки инишда ман гарантия метам ки дар мо нестим. Ишда ман гарантия метам. Гуфт вақте зан, вақте мард дар берун дар як ҳолати ногувор қарор дорад, хайр берунда як корнома чид, як гапат бо як кас мақсад хуб нашид, як қаҳру малолие дар ту ҳасту бо ҳамин хел ҳолат ту бародари азиз хона омадӣ, хона омадӣ, дар зада шид, дар кушода шид. Пайғамбар мегӯяд вақте зан, зане ки аку ҷаннатия гуфтеста, якум гуфт зояндааш, дуюмаш ки шавҳара дӯст медорад, сеюмаш касе ки мардака ки мебина, ҳамин дар чеҳраи одам бародари азиз ҳамаш намоёнай. Ҳамин одам ғам дора ё шодӣ, ҳамун чеҳрат мегӯяд. Мега вақте дид мардака ки ҳолаташ ҳолати ногуворай, ҳамин мардак дар ягон кори мақсад мубталоай. Ана ки зани ҷаннатӣ чӣ кор мекунад? Мега ки ана зани ҷаннатӣ мега дарҳол мега ҳазиҳи яди фи яди ло актаҳилу биғамзин ҳатта тарзо. Мега дарҳол вақте ки мебина занои ҷаннатӣ мега дигар хел дарҳол дасти мардака мегирад, дастша дар дасташ мета, дастакша меқапа. Мардак мақсад мебинад ки нороҳатӣ, мебинед ки чӣ хеле ғам дорӣ, чӣ ғам дорӣ, илтимосат мекунад мардак. Ҳамин чизе буд набуд, хоб ҳамон берунда бигзор. Агар ба худо мардак чеҳра дар табассума пайдо накунӣ, ло актаҳилу биғамзин, ман имшаб хоб намекунам. Ҳамин суханҳоро бига, ҳамин занак дохили ҷаннат. Ина шумо бародарои азиз аку ира дар зани имрӯза муқоиса кун. Боз ҳамин бидурам тари ҳолат да болои сӯхта намаков мешавад, болои сӯхта намаков мешавад. Барои чӣ бародаро бин таълимоти дини моро бин? Ҳамин аст ки мо қиссаҳои занҳоро мехонем, ино ай ҳадисҳои пайғамбар бархурдор буданд ки мардакҳошон аз пуштшон ин қадар дуои некшон медоданд. Ё занҳо мақсад ба рафтани мардҳо ин қадар ғамдор мешиданд. Дуюм бародарои азиз, нафареро ки пайғамбар қаблан башорати ба ҷаннат медиҳад ки будааст? Зане ки шавҳар аз ӯ розия. Сеюм валмутасаддиқату бимаҳриҳо ало завҷиҳо. Сеюм нафаре ки нафари зане ки маҳрша дар ивази ахлоқу тавфиқи мардак мебахшад. Вақте хосгор меяд, духтарак мепурсад чӣ хели бачаями? Мегӯянд ки ҳофизи Қуръонай. Мегӯянд 5 вақт намозша мехонад. То имрӯз дар дасти ягон зани бегонара надоштай. Алҳамдулилло қуръонхонай. Алҳамдулилло мақсад ахлоқи зебо дорад. Баъд духтарак мега ки агар ҳамин одам ки ҳофизи қуръон бошад, ҳамин одам ки мардаки ҳалол бошад, ман маҳрма дар ивази он бахшидам. Ман дар ҳеҷ маблағ дар кор нест. Ҳамин зан мега дар ҷаннат. О қиссаи Ҷулайбибай. Мега паямбар омад, Ҷулайбиб бисёр одами камбағал буд. Ҳазрат омад, мегам хеле дидаш, гуфт Ҷулайбиб зан намегирӣ дар масҷид. Ки Ҷулайбиб мега одами камбағал. Баъд гуфт ҳазрат, гуфт ман мара ки зан метагу, ман одами камбағалам гуфт. Ҳазрат мега табассум карда гузашт. Паго дидаш, гуфт Ҷулайбиб зан намегирӣ. Гуфт ҳазрат ман на хона дорам, хонам на масҷидай. Болиштам гу нами дастакомай. Ҳамира мемонам хоб мекунам. Мара ки зан мета? Мега рӯзи сеюм гуфт Ҷулайбиб ана хонаи фалон одам мерай. Хостгорӣ мекунӣ, духтарша барои худат. Ҷулайбиб мега гуфт ҳазрат ӯ фалонӣ куҷо, ман куҷо? Ӯ як одами бисёри бисёр одами бонуфузай. Ой ман духтар намета. Гуфт Ҷулайбиб бара ба хостгорӣ бара. Мега вақти Ҷулайбиб хонаи омад, сухани паямбар бародар азиз. Вақти омад мега дохили хона шид, дара тақтақ кард, дар омад, дидан ҳайрон шидан. Гуфтанд ана ҳайрон нашед, мара паямбар равон кардааст барои хостгории духтари шумо. Мега падари мега духтар гуфт ана ҳарфот ҳарчи ҳарчи рафтистай. Ҳарфот ҳарчи ҳарчи рафтистай. Гуфт не, паямбар мара равон кард. Ман гуфтам ки охи мақсад ман лоиқ ба ин дарбори шумо ҳам нестам, мара шумо наметен, лекин ҳазрат равон кард. Мега ҳамин ҳарфомон қатъи падараш ҳамин хел буд ки аз дохил ай пушти парда мега садои духтар баланд шид. Гуфт садо заде падар, ту гӯш кардестай гапи мардака ки равон кардай? Гап дар сари бекамбағалию нодорӣ нарафтистай, ира паямбар равон кардааст. Ман ҷону фидои паямбар, ман мақсад ҳар чизе ки бошад ҳамаро бахшидам. Биёр Ҷулайбиб нафарота, биёр мақсад ман розиям. Ман розиям. Вале як қисса хондум як рӯз дар ҳамин Фейсбук да. Кушодум як рӯз, ҳаминро хондум дар Иордания як бача қати як духтарак ҳардуш дар бигем мединститут мехондаянд. Баъдан бачаак дар ҳамин духтар қабул шидааст. Мия пеши падари духтар мега ки ҳамин духтари шумо манда маъқулу, ман мехоҳам ҳамира ба занӣ бигирам. Ҳамира маҳрша мегуфтем, дар ӯ давлатҳо бародаро маҳр бисёр гарони бадай, бисёр қиматай зан. Баъд мега ҳамин мардак гашту гуфт ки падараш гуфт маҳри духтари ман, маҳри духтари ман аз рӯи инсоф, лекин аз рӯи инсоф 100 000 бор ба паямбари нозанин салавот мефиристӣ, ҳисоб карда кай буд кардӣ, биё духтар ма дар никоҳ медарон. 100 000 бор ба паямбари нозанин салавот бифирист. Кай буд кардӣ, биё духтари ман тайёр. Бародарои азиз, и ҳамаи эмонай, ҳамаи тавфиқай, ҳамаи исломай ки одамо дар ин хел рӯҳияҳо бародари азиз тарбия мекунанд, дар ин хел рӯҳиёт. Мисол аз ӯ хел хоҳаре ки ӯ мисол дар дасти ӯ мета, ин хел падаре ки ошиқи мисол салавоти паямбарай, албатта ай ӯ фарзандои хеле хеле ба ғайрат ба дунё меояд. Чорум одамеро ки паямбари нозанин гуфт инҳоро ман қаблан мақсад агар илми ғайб пешу мешид башорати ба ҷаннат медод. Гуфт ки ва ризоу анҳу абаво, касеро ки падару модараш аю ризо бошад. Касеро падару модараш аз ӯ ризо бошад, инам ман гуфт пешакӣ башорат метум ки инам дохили ҷаннат. Хуш ба ҳоли бародарое ки падару модаротон ай шумо агар розӣ будану мурдан, Ё бошана аз шумо розиям. Панҷум нафареро ки пайғамбар қаблан гуфт ва тоибу миназзанб, касе ки тавбаи аз гуноҳ мекунад. Гуноҳҳое ки кардем бародарои азиз, лағзишҳое ки кардем, хатоҳое ки кардем, хоб рӯ ба қибла мешинем болои ҷои намоз даву, хоб ӯ маъсиятҳоеро ки бо хеле вақти хуш кардем, бо ханда кардем, бисёри бисёр гӯем, бо як вақти хуш кардем, гарданака каҷ мегирем пеши Аллоҳи меҳрубон ва аз Худои меҳрубон хоҳиш мекунем ки Аллоҳи меҳрубон, ҳақиқатан мо як замоне бисёр бисёр бандаи бадбахти ту будем. Имрӯз Худои меҳрубон мақсад мо барои тавба кардан омадем. Аллоҳи меҳрубон гуноҳҳое ки кардам, хатоҳое кардам, агарчи бисёрша фаромӯш кардам, лекин ҳамаш назди ту маҳфузанд, ҳамаш назди ту аёнанд. Худои амрро аз ман бубахш, Худои амрро аз ман мағфират кун. Бинем як ӯ мавлавӣ дорад, мега э мӯи сафед кардаи номасиёҳ, як чанд гурехтаи зи даргоҳи Худо. Ҳақ мегӯяд маро карам бисёр аст, наумед машав банда, биё узр бихоҳ. Яъне карамам бисёра, биё узрхоҳӣ кун, ман тура мақсад ба бандагит қабул дорам. Ман гуноҳое ки кардӣ, агар тавбат сидқан бошад, ҳамаша бо ба ҳасанот мубаддал мекунам. Ин панҷ нафара бародарони азиз ва гиромӣ, пайғамбари нозанин гуфта будааст ки агар илми ғайб мешуд, ман инҳоро қаблан башорати ба ҷаннат медодам. Ҳамон хоҳароиша, апоиша, хуб чизоеро ки ман медонаму ман чизоеро ки дидесам, ки имрӯз мақсад агар нав барнома ягон се рӯза пеша дар радиои Озодӣ хонда бошед, мақолае ки моҳеда 1000 талоқ шидисае, моҳеда 1000 талоқ. Ина нав мақолаи се рӯза пеш дар радиои Озодӣ, моҳеда 1000 талоқ, соледа 12 000 талоқ. Ҳамаш таъсири шахси сеюмай, таъсири шахси сеюм. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, бисёр бисёр дар ин масъалаҳо аҳамият додан дар кор. Зиндагиҳоро мақсад ҳамин челе ки хаяк як давронай, инҳоро мисол ҳамеша насиҳат кан дар кор, маслиҳат кан дар кор, суханҳои нек гуфтан дар кор. Камтар замонам дигар шидагӣ, камтар мақсад тағйирётҳои зиёди зиёд пайдо шидагиай. Барои ба ҳамаи ҳамин имрӯз мисол чӣ кор кан дар кор? Мусоидат кан дар кор, мувофиқат кардан дар кор, то бародарои азиз, фарзандои мо Худо парда кунад бачаа ки мо ту мисол вақте зана сар медад ё духтари мо ту вақте бева мешавад. Хоб ира бисёр мусибати калоне ба Худо, бисёр таъсири калони равонӣ дар духтарак, дар бачаак таъсир мекунад. Ҳамаша агар бибинед, хотири дин нест. Ягон таямиро ман чанди то на ба хотири намоз нест, ба хотири Худо нест, фақат ба хотири инами дунёй, ба хотири рашкай, ба хотири инами нафсай, ба хотири инами қадар чизай. Барои мо аз Худои меҳрубонам хоҳем ки Аллоҳи меҳрубон ихтиёри ҳамин хоҳари мо додани мо нек бошад ва Худованд зиндагиҳошонро хуб кунад, зиндагиҳошонро нек кунад. Баъзе ҳамин талотумҳову бадбахтиҳое ки имрӯз омада, Худои меҳрубон ин домани хоҳари мо додари мо нагираду хушбахт шаванд, зиндагии хубшон ти Аллоҳи меҳрубон. Ва он чизеро ки шунидем, Худои меҳрубон тавфиқи амал карданша бар мо шумо насиб кунад. Иҳдина сирота мустақим, сирота ғайри мағзуби алайҳим валаззолин. Омин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.